санаи 11 июн Лигаи Наврасони Тоҷикистон пешсаф 2022 миёни бозингарони то 14-сола оғоз мегардад. Имсол дар мусобиқаи мазкур 10 даста аз қабили тимҳои Сорокампания, Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ, Мактаби ҷумҳуриявӣ Маврат Ҳашолии варзиш, Клуби марказии варзиш Артиш, Регар Тадас, Сухт, Ашт Хатлон, Ҷавонон ва муассисаи давлатии Мактаби варзиши рақами 1 ноҳияи восеъ иштирок мекунанд. пеш аз оғози мусобиқа дар толори маҷлисгоҳи меҳмонхонаи Серенаи пойтахт бо иштироки роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон, мураббиён ва намояндагони дастаҳо ҷаласаи машваратӣ доир гардид. Дар машварат доир ба бурду бохти мавсими гузашта, ки соли аввали баргузории мусобиқа ба ҳисоб мерафт, мубодилаи афкор сурат гирифт. пас аз нишасти машваратӣ бо иштироки 10 мураббии дастаҳои иштирокчии Лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14-сола ва намояндагони васоити ахбори омма нишасти хабарӣ баргузор шуд. сараввал ҳар як мураббӣ ба ҳозирин аз омодагии дастаҳои худ ҷиҳати иштирок дар мавсими нави Лигаи пешсаф маълумоти кӯтоҳ доданд. дар ҷараёни нишаст мураббиён аз он изҳори хушнудӣ намуданд, ки соли дуюм аз дар мамлакат мусобиқаи мазкур роҳандозӣ мешавад. аз миёни дастаҳо тими ҷавонони ноҳияи Ёвон бори аввал дар мусобиқаи мазкур иштирок меварзад. имсол низ аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон сару либосҳо ва муҳимотҳои варзишӣ ба тамоми дастаҳо дастрас шуд. дар даври аввали Лигаи Наврасони Тоҷикистон пешсаф миёни бозингарони то 14-сола Сорокампания бо Регар Тадас, Мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ бо Сухт, Ашт бо Мактаби ҷумҳуриявӣ Маврат Ҳашолии варзиш, Хатлон ва Клуби марказии варзиш Артиш ва Ҷавонон бо муассисаи давлатии Мактаби варзиши рақами 1 ноҳияи восеъ рақобат мекунанд. бозиҳо дар ду марҳила аз 18 давр иборат мебошад.